ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. нашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз панҷшавии сирояти коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба маълумоти сокинони мамлакат мерасонад ки дар аксар кишварҳои минтақа ва ҷаҳон мавҷи дуюми ин бемории сироятӣ хуруҷ карда, ҳукуматдорони ин давлатҳоро барои тадбирандешиҳои иловагӣ дар мубориза бар зидди ин беморӣ водор сохтааст. аз ҷумла дар ҷумҳурии халқии Хитой, ҷумҳурии Ӯзбекистон, Арманистон, Олмону Федератсияи Россия ва дигар давлатҳо баъди коҳиш ёфтани сатҳи гирифторшавии аҳолӣ ба ин беморӣ бинобар риоя нагардидани қоидаҳои пешгирӣ аз ин бемории сироятӣ, хусусан риоя нагардидани қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ, инчунин бе ниқобҳои муҳофизатии тиббӣ гаштугузор намудани одамон аллакай панҷшавии сирояти коронавирус COVID-19 бештар гардидааст. бо назардошти ин, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз панҷшавии сирояти коронавируси COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз тамоми шаҳрвандони мамлакат эҳтиромона хоҳиш менамояд ки қоидаҳои гигиенаи шахсию ҷамъиятиро ба таври ҳатмӣ риоя намуда, бе ниқобҳои муҳофизатӣ аз хона набароянд. дар нақлиёт ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳатмӣ аз ниқобҳои муҳофизатии тиббӣ истифода намуда, ба таври қатъӣ фосилаи байни ҳамдигарро ба андозае аз 1,5 то 2 метр нигоҳ доранд. ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз панҷшавии сирояти коронавируси COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин аз тамоми сокинони мамлакат ки аз минтақаҳо ва шаҳру ноҳияҳои дигари ҷумҳурӣ ба шаҳри Душанбе меоянд, даъват ба амал меорад ки безарурат ба пойтахти мамлакат сафар накунанд ва дар акси ҳол аз ниқобҳои муҳофизатии тиббӣ ҳатмӣ истифода намуда, қоидаҳои гигиенаи шахсию ҷамъиятӣ ва қоидаҳои фосилаи иҷтимоиро қатъиян риоя намоянд. ҳамчунин ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз панҷшавии сирояти коронавируси COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз тамоми сокинони мамлакат бори дигар даъват ба амал меоварад ки аз гузаронидани ҳама гуна чорабиниҳо, ҷашну маросим ва маъракаҳои хурсандиву азодорӣ то ба эътидол омадани вазъияти эпидемиявӣ худдорӣ намоянд. дар сурати иҷро нагардидани талабот ва қоидаҳои пешгирӣ аз панҷшавии сирояти коронавируси COVID-19 дар мамлакат нисбати нафароне ки ин қоидаву тартиботро иҷро намекунанд, чораҳои қонунӣ андешида мешавад. дар хотир дошта бошед ки қатъиян риоя намудани қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ, истифодаи ҳатмии ниқобҳои муҳофизатии тиббӣ ва риояи фосилаи байни ҳамдигарӣ дар шароити панҷшавии бемории сироятии коронавирус тадбирҳои давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро дар роҳи ҳифзи солимии ҷомеа ва мубориза бар зидди ин бемории сироятӣ тақвият бахшида, ба пешгирии саривақтӣ аз хуруҷи мавҷи дуюми ин беморӣ дар мамлакат мусоидат менамояд. ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз панҷшавии сирояти коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба маълумоти сокинони мамлакат мерасонад ки дар аксар кишварҳои минтақа ва ҷаҳон мавҷи дуюми ин бемории сироятӣ хуруҷ карда, ҳукуматдорони ин давлатҳоро барои тадбирандешиҳои иловагӣ дар мубориза бар зидди ин беморӣ водор сохтааст. аз ҷумла дар ҷумҳурии халқии Хитой, ҷумҳурии Ӯзбекистон, Арманистон, Олмону Федератсияи Россия ва дигар давлатҳо баъди коҳиш ёфтани сатҳи гирифторшавии аҳолӣ ба ин беморӣ бинобар риоя нагардидани қоидаҳои пешгирӣ аз ин бемории сироятӣ, хусусан риоя нагардидани қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ, инчунин бе ниқобҳои муҳофизатии тиббӣ гаштугузор намудани одамон аллакай панҷшавии сирояти коронавирус COVID-19 бештар гардидааст. бо назардошти ин, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз панҷшавии сирояти коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз тамоми шаҳрвандони мамлакат эҳтиромона хоҳиш менамояд ки қоидаҳои гигиенаи шахсию ҷамъиятиро ба таври ҳатмӣ риоя намуда, бе ниқобҳои муҳофизатӣ аз хона набароянд, дар нақлиёт ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳатмӣ аз ниқобҳои муҳофизатии тиббӣ истифода намуда, ба таври қатъӣ фосилаи байни ҳамдигарро ба андозаи 1,5 то 2 метр нигоҳ доранд.
ستاد جمهوریوی اوید به پرزور نمودن تدبیرهای ضد اپیدمیوی و پیشگیری از پهنشوی سرایت کرونا ویروس کووید 19 در جمهوری تاجیکستان همچنین از تمام ساکنان مملکت که از منطقه ها و شهر و ناحیه‌های دیگر جمهوری به شهر دوشنبه میآیند دعوت به عمل می‌آورد که به ضرورت به پایتخت مملکت سفر نکنند و در عکس حال از نقاب‌های محافظتی طبی حتمی استفاده نموده قاعده‌های هیگین شخصی و جمعیتی و قاعده‌های فاصله اجتماعی را قطعاً رعایت نمایند. همچنین ستاد جمهوریوی اوید به پرزور نمودن تدبیرهای ضد اپیدمیوی و پیشگیری از پهنشوی سرایت کرونا ویروس کووید 19 در جمهوری تاجیکستان از تمام ساکنان مملکت بار دیگر دعوت به عمل می آورد که از گذرانیدن همه گونه چورابینی‌ها، جشن و مراسم و معرکه‌های خرسندی و عزاداری تا به اعتدال آمدن وضعیت اپیدمیوی خودداری نمایند. در صورت اجرا نگردیدن طلبات و قاعده‌های پیشگیری از پهنشوی سرایت کرونا ویروس کووید 19 در مملکت نسبت نفرانی که این قاعده و ترتیبات را اجرا نمی‌کنند چاره‌های قانونی اندیشیده می‌شود. در خاطر داشته باشد که قطعاً رعایت نمودن قاعده‌های گیگین شخصی و جمعیتی، استفاده حتمی نقاب‌های محافظتی طبی و رعایت فاصله بین همدیگری در شرایط پهنشوی بیماری سرایتی کرونا ویروس تدبیرهای دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان را در راه حفظ سالمی جامعه و مبارزه بر ضد این بیماری سرایتی تقویت بخشیده با پیشگیری سریع از خروج موج دوم این بیماری در مملکت مساعدت می‌نماید. هر نفر پیش از همه باید به سالمی خود و نزدیکانش اهمیت جدی دهد، چون اندک بی‌اعتنایی نسبت به سالمی میتواند به بیماری‌های تبابت نشونده برده رساند. امروزها بیماری سرایتی کرونا ویروس جامعه جهان را به تشویش آورده است و برای پیشگیری و برطرف نمودن آن کشورهای عالم در مبارزه میباشند. در جمهوری تاجیکستان نیز کارهای پیشگیری کننده در سطح ضروری به راه مانده شده است. گزارش همکاران ما آید به عملی سازی تدبیرهای بی‌ضررگردانی در شهر دوشنبه. جلسه نوبتی ستاد شهری اوید به پیشگیری از خروج بیماری سرایتی کووید 19 با تحلیل و بررسی وضع وابسته به تدبیرهای بی‌ضررگردانی و بهداشتی در پایتخت و وظیفه‌گذاری‌ها برای روز منبعد با شرکت نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و راهبران و مسئولان ساختارهای مربوطه شهری دایر گردید. در رفت جلسه پرزور کردن کارهای فرماندهی بین اهالی مخصوصا مهم ارزیابی گردید. گفته شد که صرف نظر از کاهش شدت بیماری سرایتی کووید 19 در کشور، ساکنان باید رعایت قاعده‌های بهداشتی را چون همیشه رعایت کنند. نمایندگان ساختارهای مربوطه شهری و ناحیه‌های پایتخت از تدبیرهای عملی نموده در سمت حفظ سلامتی اهالی حسابات داده وظیفه‌های منبعد را معین کردند. در جریان کار جلسه سپارش‌های دیگر وابسته به وسعت بخشیدن تدبیرهای پاککاری بی‌ضررگردانی در پایتخت با اینوبتی در عمل تطبیق نمودن سپارش‌های رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی و مسئولین در این سمت موظف داده شد. مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه با مقصد پیشگیری از بیماری‌های سرایتی و تامین سالمی شهروندان در پایتخت تدبیرهای بی‌ضررگردانی سرتاسری را پرزور نموده آن را بیشتر در جاهای جمع‌شوی آدمان، مکتب و مؤسسه، کوچه و خیابان، موضع‌های فراغتی، ایستگاه‌های نقلیاتی و غیره به راه مانده است. این عمل بر اساس دستور و سپارش‌های B3 رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی اجرا کرده می‌شود. برای انجام این تدبیر امروزه کارخانه و مؤسسه‌های صحوی از جمله جمعیت دوره مسئولیت محدود فرض جلب کرده می‌شود. این نوبت کارهای بی‌ضررگردانی در حدود خیابان حافظ شیرازی و موضع‌های صورتی و فراغتی مؤسسه دولتی نوروزگاه شهر دوشنبه گذرانده شد. در دوره تدبیرهای بی‌ضررگردانی از جانب کارخانه‌های صحوی شهر دوشنبه، خیابان بالاذکر و هم انفراساختار نقلیاتی آن با رعایت طلبات سانیتری کار کرد شد. مورد ذکر است که تدبیرهای پیشگیری کننده و بی‌ضررگردانی با مقصد امن نگاه داشتن سلامتی ساکنان و مهمانان شهر دوشنبه از سرایت‌یابی به بیماری کرونا ویروس که امروز کره زمین را فرا گرفته است تشکیل و براه مانده شد. پوشیدن محلول‌های ضد ویروسی در کوچه و خیابان، بازار و مرکزهای سودا و بناهای استقامتی اساساً شبانه انجام می‌شوند که گشت و گذار ساکنان هم کم است. در این برابر شهروندان را نیز ضرور است که جهت حفظ سلامتی خود و اطرافیان از ضرر هر گونه بیماری‌های سرایتی از جمله کرونا ویروس بیشتر از هر وقت دیگر در سمت توزیع آزادانه نگاه داشتن محل اطراف و منزل‌های زیست و رعایت گیگین شخصی توجه کنند، چرا که متخصصان هم بهترین راه پیشگیری از این وبا را رعایت تازگی اطراف، نگاه داشتن فاصله اجتماعی و گیگین شخصی ارزیابی کردند. موافق اطلاع ساختار مقامات مربوطه،
ҳоло дар мамлакат раванди сироятёбӣ ба ин беморӣ коҳиш ёфтааст, вале ин маънои онро надорад ки дар самти тадбирҳои соҳавӣ фориғбол бошем. аз ин ҷост ки дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ҷиҳати пешгирӣ аз сирояти бештари коронавирус тадбирҳои сартосарии безараргардонӣ дар ҳудуди пойтахт ҳамвора идома меёбад, чунки безараргардонии кӯчаву хиёбон ва ҷойҳои ҷамъшавии одамон бо маҳлулҳои махсуси химиявӣ низ яке аз роҳҳои маъмулии пешгирӣ дониста мешавад. дар асоси дастуру супоришҳои раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ оид ба тақвият бахшидани тадбирҳои безараргардонӣ ва тамизкорӣ дар ҳудуди пойтахт ҷиҳати ҳифзи тандурустии сокинон ва пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ санаи 3 июни соли 2020 дар ҳудуди шаҳри душанбе дар 15 маҳалла, 36 кӯча ва гузаргоҳ, 340 бинои баландошонаи истиқоматӣ, 1515 хонаҳои назди-ҳавлигӣ, 3 корхонаву муассиса, 12 марказҳои хизматрасонӣ, 11 марказҳои савдои хурду миёна, 7 майдончаи варзишӣ, 3 боғ, 36 хонаҳои истиқоматии беморон, 3 партовгоҳ бо истифода аз 36 тоннаву 685 литр маҳлулҳои дезинфексионӣ корҳои безараргардонӣ ва покорӣ анҷом дода шуданд. با مقصدی به تنظیم درآوردن حرکت واسطه‌های نقلیات در راه‌های شهر دوشنبه از جانب مسئولین پیوسته تدبیرهای ضروری عملی کرده می‌شود. امروز نیز در دایره نام شرطی یاری تاجیلی سنجش گذرانیده شده نسبت به آن واسطه‌های نقلیاتی که با ویران نمودن قاعده‌های حرکت در راه با ماشین‌های یاری تاجیلی طبی راه نمی‌دادند چاره‌های قانونی اندیشیده شد. گزارشی خبرنگاران ما. саҳми кормандони соҳаи тандурустӣ дар нигоҳ доштани ҷомеаи солим, бузург ва назаррас буда ҷиҳати дастгирии моддиву маънавӣ, муҳайё намудани шароити мусоиди корӣ, воридоту мавриди истифода қарор додани таҷҳизоти муосири тиббиву табобатӣ ва ба ин васила расонидани ёрии таъҷилии босифати тиббӣ ба аҳолӣ пайваста аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ карда мешавад. яке аз хадамотҳои махсуси соҳаи тандурустӣ ин хадамоти ёрии таъҷилӣ мебошад ки фаъолияти он ба самти расонидани ёрии аввалини тиббӣ ба аҳолӣ ва ба таври фаврӣ сафарбар намудани бригадаи духтурон ба даъвати беморон нигаронида шудааст. баъди ба қайд гирифтани аввалин ҳолатҳои сироятёбии шаҳрвандон ба бемории сироятии коронавируси нав ё худ COVID-19 дар кишвар фаъолияти хадамоти ёрии таъҷилии беморхонаҳои пойтахт низ густурда гардида кормандони он бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ барои расонидани ёрии аввалини босифати тиббӣ бо даъвати шаҳрвандон ба хонаҳои беморон сафарбар карда мешуданд. бо ташаббус ва дастгириҳои бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба парки техникии беморхонаи ёрии таъҷилӣ воситаҳои нақлиёти махсуси нав ворид карда шуда барои духтурону кормандони соҳа барои расонидани ёрии фаврӣ ва таъҷилии тиббӣ ба сокинону меҳмонони пойтахт ҳамаи шароитҳои корӣ фароҳам оварда шудааст. чӣ тавре таъкид гардид, вазифаи аввалин дараҷаи ин хадамот ба таври бечунучаро ва фаврии расонидани гурӯҳи духтурон ба хонаи беморон мебошад ки бино ба иттилои масъулин ҳангоми сафарбарии бригада бо автомошинаҳои махсус новобаста аз фурӯзон будани чароғаки шӯлавари ранги кабуд ва истифодаи сигналҳои махсус дар роҳ ба мушкилиҳо дучор мешаванд. монеагӣ намудан ба ҳаракати бемамнуияти автомошинаи ёрии таъҷилӣ ҳангоми ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ронандагони воситаҳои нақлиёти шахсӣ, мусофиркашонӣ ва ҳатто хизматӣ ва нодуруст гузоштани воситаҳои нақлиёт дар даромадгоҳи биноҳои истиқоматӣ аз мушкилоти асосии соҳа ба ҳисоб меравад. даъватҳое ки аз тарафи танзимгарон қабул карда мешаванд хизмати шабонарӯзии саривақтӣ расонида мешавад. баъзе мушкилотҳое мавҷуд ҳастанд ки барои саривақт ба назди бемор расидани бригадаи ёрии таъҷилии тиббӣ монеа мешаванд. пеш аз ҳама ба ҳамаи мо маълум аст ки нақлиётҳои шахсӣ дар шаҳр хеле зиёд гардидааст ва ҳангоми ҳаракат кардан ба бригадаҳои ёрии таъҷилӣ бисёр вақт пеши роҳи бригадаҳоро банд мекунанд ва роҳ намедиҳанд ки бригада тезтар ба назди бемор расида равад. ва дигар мушкилотҳое ҳаст ки дар байни назди хонаҳои истиқоматӣ нақлиётҳои бисёре монда шудаанд ки ин ҳам пеши роҳи бригадаҳои ёрии таъҷилиро мегирад ва назди бемор расидан монеагӣ мешавад. ин ду омил агар аз як ҷониб вақти бо арзиши бемор ва духтурро талаф диҳад, аз ҷониби дигар хилофи муқаррароти қонунгузорист. бо мақсади ошкору ҳуҷҷатгузорӣ намудани ин қабил қонуншиканиҳо аз ҷониби раёсати вазоирати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе чорабинии мақсаднок гузаронида шуда дар натиҷаи як амалиёти махсус таҳти унвони шартии ёрии таъҷилӣ як қатор ронандагони автомошинаҳои
шахсӣ ва мусофиркашони ҷамъиятӣ ки ба ҳаракати автомошинаи ёрии таъҷилӣ монеагӣ намуданд муайяну боздошт карда шуданд. ба ҳангоми иҷрои вазифаҳои хизматии таъҷилӣ ронандагони воситаҳои нақлиёти ёрии таъҷилӣ нисбати дигар воситаҳои нақлиёт дар ҳаракат дар роҳ афзалият ва бартарӣ дошта ҳангоми зимни ҳаракат дар роҳ дигар воситаҳои нақлиёт бояд ҳангоми фурӯзон будани рангҳои шӯлавари кабуд ва ба кор даровардани сигналҳои махсуси овозӣ онҳоро роҳ диҳанд ва ҳаракати бемамнуияту бехатари онҳоро таъмин созанд. кормандони милитсияи пойтахт дар доираи ин амалиёт нахуст бо даъвати шартӣ бригадаи ёрии таъҷилиро ба мавзеи шартии даъватшуда сафарбар намуданд. зимни ҳаракати автомошина танҳо дар 15 километр роҳҳои нақлиётгарди шаҳри душанбе 43 ҳолати роҳ надодани автомошинаҳои шахсии шаҳрвандон ва ҳамчунин мусофиркашонҳои ҷамъиятӣ ба ёрии таъҷилиро ба навор гирифта сабт намуданд. сипас аз рӯи наворҳои сабт гардида ронандагони вайронкунандаи тартибот аз ҷониби нозирони роҳ дар якҷоягӣ бо дигар хадамотҳои оперативии милитсияи пойтахт боздошт ва автомошинаҳои онҳо ба ҷаримагоҳи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри душанбе дастрас карда шуданд. нисбат ба ҳамаи ронандагони вайронкунандаи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ тибқи талаботи моддаи 318 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон барои роҳ надодан ба воситаҳои нақлиёти ёрии таъҷилӣ ки қонунгузор онро ҳамчун автомошинаҳои бартарӣ дошта дар вақти ҳаракати роҳ эътироф намудааст маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуд. аз ҷумла ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota Camry рақами қайд 1010 NS01 Саидов Абдураҳмон, Range Rover аломати қайди 1111 VV07 Давлатов Исроил, Mercedes Sprinter рақами давлати 90 CTT01 Давлатов Исматулло, Honda CR-V аломати қайд 0102 YX01 Шоев Шералӣ ва дигарон аз рӯи ин тартиб ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. мавриди зикр аст ки тибқи талаботи боби 4 қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ гардидааст истифода барои рангҳои фурӯзони шӯлавари кабуд ва сигналҳои овозии махсус ба автомошинаҳои ёрии таъҷилии тиббӣ иҷозат дода шудааст. бинобар ин ҳангоми наздик омадани воситаҳои нақлиёти ёрии таъҷилии тиббӣ ки дар онҳо чароғи шӯлавари ранги кабуд фурӯзон буда сигнали овозии махсус ба кор дароварда шудааст ронандагони дигар воситаҳои нақлиёте ки дар хатҳои ҳаракати самти баробар буда қарор доранд уҳдадоранд хатҳои ҳаракати ишғол намудаашонро фавран озод намуда ҳаракати бемамнуият ва бехатари автомошинаи ёрии таъҷилиро таъмин намоянд. ба ҳамин мақсад ҷиҳати риояи ҳатмии талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш менамояд ки зимни идораи автомошина талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳро ҳамаҷониба риоя намуда ба ҳаракати бемамнуияти воситаҳои нақлиёти ёрии таъҷилӣ халал нарасонанд. идомаи барномаи ахбор. ноҳияи данғараи вилояти хатлон яке аз ноҳияҳои калонтарини кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта аз солҳои пеш то ба имрӯз хоҷагидорону кишоварзонаш бо ба даст овардани натиҷаи баланди истеҳсолӣ ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷи мамлакат шӯҳратёранд. дар ноҳияи данғара дар баробари истифодаи мақсадноки заминҳои саҳроӣ ҳамзамон сокинон дар қидаҳои назди ҳавлигӣ кишти маҳсулоти ниёзи аввалро ба роҳ монданд. Самандар Искандарзода мавзӯъро пайгирӣ намудааст. бодиринг, помидор, пиёз, картошка, сабзӣ ва карам аз ҷумлаи маҳсулоти кишоварзие аст ки сокинони ноҳияи данғара дар қитъаҳои назди ҳавлигӣ парваришашро ба роҳ мондаанд. заҳмати шабонарӯзӣ, истифодаи роҳу усулҳои муосири парвариш ва таҷрибаи ғанӣ омилест ки ба нашъунамои хуб ва самараи дилхоҳи маҳсулот замина гузоштааст. мо сокинони ноҳияи данғара баромаду пешниҳоду иқдомҳои пешгирифтаи ҷаноби оли асосгузори сулҳу ваҳдат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ҳаматарафа ҷонибдорӣ намуда дар самаранок истифода бурдани қидаҳои назди ҳавлигӣ кӯшиш менамоем. дар 2 сотих картошка, дар 4 сотих қаламфури булғориву помидору дигар сабзавотҳоро мекорам. мақсад дар он аст ки ниёз ба бозор кам шавад. ниёз ба бозор кам шуд, ин ба пасравии нарх оварда мерасонад. ин албатта беҳбудии кори мо мешавад. истифодаи мақсадноки қитъаҳои назди ҳавлигӣ метавонад дар таъмини сокинон бо маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаи истеҳсоли худӣ ва фаровонии бозору таъмини амнияти озуқаворӣ замина гузорад. ҳамин заминҳои назди ҳавлигимон аввал як ҷои партовгоҳ буд. соли сеюм ки катишка мекунем, катишкаро мегирем
و بعد این جگوری میشنیم بعد جگوری کردن یک قسمش این کبوتی کردن بازار دیگه نمیریم مهنتی کرده در اصل مهنتی کرده فایدهش میبینیم. ҳамчунин сокинони ноҳияи данғара бо мақсади дар ҳама фасли сол таъмин намудани эҳтиёҷоти худ бо маҳсулоти тару тоза дар қитъаҳои назди ҳавлигӣ гармхона ташкил намудаанд. ҳосили ба даст омада ҳавасмандии аҳли заҳматро дучанд сохта дар баробари таъмини эҳтиёҷоти худ ҳамзамон сокинон маҳсулоти кишоварзиро имрӯзҳо ба фурӯш мебароранд. тае ки меҳнат бошад таи меҳнат роҳат мегӯянд. 2 тонна помидор бурдум бозорда аввал 11 сум баъд 10 сум 9 сум инам ҳозир имрӯз бурдум 6 суми кутара 100 кило помидор додам. хайр рӯзгаро ман пеш бурдистам. баъди ин ман ҷоида бо помидор мекорам замистонда бо мешавам помидор хай зиёдша ман бозор мебарам. ҳазор бор шукронаи худо ҷаноби олӣ ки мода замин додааст об додааст. ҳамин одаме ки кор бихоҳа ҳама чи додагӣ ҳафсала дар кор и кора карданда. ҳазор бор шукр гӯшт ай худум мебуроя туқ ай худум мебуроя шир чакар маска ҳамаш зиёдша мо бо бозор бурдистем бозоро обод кардистем ҳамин бозорро мебарем ана зиндагимонро пеш мебарем беғарз қанди равғани ҳамин чи дигар чи мо намехарем. ҳазор бор шукр ай сад зиёд моли майда дорум як 20-25 гов гусола дорум пахта мекунам. ина ҳозир дидем сирпиёзам ҳаст помидорам бодирингам лимонам кадагиим инам ҳамисол лимонам биад нақ шуд камишта як 3000 лимон фурӯхтум яташ ясуми бошадаам 3000 сум меҳнат кардан дар кор. ҳозир одамо тааллуқа ғалтидагие ки мегӯянд ки ҳамин коронавирусай мо бояд хонада хоб кунему баъди вай чӣ мекунӣ баъди инами коронавирус рафтан пас ура пешгирӣ кардан дар кор ҷои ҷамъията камтар рафтан дар кор ин ҳамихел автобои гармда ӯ коронавирус мемурад. деҳқон мардум бояд саҳрода бошад. якчира эҳтиёт кардан дар кор одамо қатъи мулоқот кардан пас ниқоб пӯшад одамо қатъи фосиларо риоя кунад. деҳқон мардум и гармида агар чанд қа кор кунад иммунитет мегӯям ку бисёртар мешавад. иммунитет ки бисёр шуд меваи тозаро хӯрдан бигирӣ аису бақувват мешавад аису ягон касал намечаспад одамда. и одамо воима накунад одамо воима кардастанд ки ина берун бироем фалонча мечаспад ин натуурияй одами коргарда ҳеҷ чӣ намечаспад. ина ман 73 да дуромадам агар ман кор накунам мегӯям ки ҳамин рӯз ячим каморияй ҳамин тай тана мекунам кетман ягон чӣ ман отказ намекунам ҳама кора мекунам гул мекунам ҳамин зик шудам ина радио мондагӣ консерт мемонам вақти худам хуш мекунам. эмомали раҳмон вори и хел шӯи миллата ягон рӯи заминда нестай. и одам мода ҳама чира кадагиай ҳама чи шароит ҳастай. об боша ана замин боша хона боша бача каш боша чиба мо кор намекардем иншолло иам паси сар мешава и коронавирус ҳам паси сар мешава. лекин ақибата фикр кардан дар кор ки баъди вай як моҳ пас инами қоати нашава мо кор накунем як чиз захира накунем баъд мунтазири дигар мамлакатҳо мешавем. баъди коронавирус чӣ мешава баъд ақибат чӣ мешава. картишка хӯрдан дар кор гӯшт хӯрдан дар кор помидор хӯрдан дар кор гудакорам фикр кардан дар кор дорад. барои ҳамин 2 ҳосилам камай 3 ҳосил бояд бигирем. мара пиёзи сира ма гирифтам ҳозир ҷошта бо бодиринг мекорам бодиринг 2 бор мечинем ҷошта баъд мош мекорам лимон хонада ҳаст ҳама чи худоро шукр ҳаст. ягон одам кордор нест деҳқон қатӣ фақат кор кардан дар кор тамом на коронавирус мешай на дига мешай. ҳамин 2 модда ҷамъ карда гирифтан дар кор замистонда фаровонӣ шава худаш бихӯра як одамда муҳтоҷ нашава зиёдша бозор бубара. яке аз масъалаҳое ки имрӯзҳо сокинони ноҳияи данғара ҳангоми кишт ба он мароғ зоҳир намудаанд ин истифодаи мақсадноки замин ва гирифтани чанд ҳосил аз як қитъа мебошад. сокинон аз имкониятҳои фароҳам овардашуда самаранок истифода намуда талош доранд ки бо роҳи истифодаи мақсадноки замин эҳтиёҷоти худро қонеъ сохта ҳамчунин сатҳи иқтисодии хешро баланд бардоранд. аввал ин заминҳо холӣ буданд بعد ما محکم کردیم 2 حاصل 3 حاصل هم میگیریم سیرپیوز شنوندیم گرفتیم در جای او کدو قلمفر بلغاری شنوندیم پامادر شنوندیم کپوس شنوندیم. ما همین زمینای نزدیک حالیگیمون بیکار نمیمونیم زندگیمون هم همین خیلی پیش میره. мавриди зикр аст ки дар ҳудуди ноҳияи данғара дар қитъаҳои назди ҳавлигӣ сокинон дар масоҳати 234 аз 174 гектар боғ бунёд карда дар 195 аз 119 гектар картошка 55 аз 179 гектар пиёз
94 аз 156 гектар сабзавот ва дар 70 аз 196 гектар дигар намуди зироатро кишт намуда, тадбирҳои мақсаднок истифодабарии қитъаҳои назди ҳавлигиро бо суръат идома дода истодаанд. соли 2015 истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон 717 миллиону 149 ҳазор сомониро ташкил намуда буд. ин нишон дод дар соли 2016 795 миллиону 681 ҳазор сомонӣ, соли 2017 890 миллиону 527 ҳазор сомонӣ ва соли 2018 ба 976 миллиону 586,7 ҳазор сомонӣ баробар гардид. дар соли 2019 истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳияи Данғара ба 1 миллиарду 64 миллиону 140,6 ҳазор сомонӣ расонида шуд. умуман сокинони ноҳияи Данғара дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ карда барои захираи дусолаи маҳсулоти ғизоӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва рушди соҳаи кишоварзии мамлакат содиқона заҳмат кашида истодаанд. Самандар Искандарзода, Баҳодури Истам, Ахбор. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. бо расидани дигар иттилои тоза ҳамкорони мо шуморо дар нашрҳои минбаъдаи ахбор ошно месозад. тансият бошед.